ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. озодӣ ва истиқлолият барои ҳар як шаҳрванди Тоҷикистони соҳибистиқлол неъмати бузург ва муқаддас аст. Зиро маҳз оромӣ ва осоиштагӣ дар мамлакат боис гашт ки мардуми тоҷик баъд аз сортҳои назаррас ноил гарданд. Ҳамин аст ки имрӯз бо такя ба ҳидоятҳои роҳнамунсози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони мамлакат ҷиҳати гиромидошти арзишҳои миллӣ, ҳифзи марзу бом ва таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ беш аз пеш ҷаҳд намуда истоданд. иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ барои абадӣ пойдор мондани сулҳу ваҳдат дар ҷомеа ва истиқлолият дар ватани азизамон саҳмгузор бошад. имрӯз худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан яке аз пояҳои муҳими давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. албатта мафҳуми ватанхоҳиву хештаншиносиро мебояд ҳанӯз аз овони кӯдакӣ дар замири онон ҷой намуд ва вазифаи ҷонии волидайну омӯзгорон низ аз ҳамин чиз иборат аст. ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ омили муҳими мубориза алайҳи зуҳуроти номатлуб ва таҳдидҳои замони муосир маҳсуб меёбад. худшиносии миллӣ маҷмӯи ҷаҳонбиниҳо, худогоҳиҳо, арзишҳо, гузориҳо ва муносибатҳое мебошад ки аҳамияти бузурги таърихӣ доштани миллатро инъикос карда мақоми миллатро дар байни дигар қавму миллатҳо нишон медиҳад. таҷрибаи давлатдории халқҳои олам собит менамояд ки ҳастии ҳар давлату ҷомеа ва рушди озодонаи ҳар як фарди он маҳз ба ҳисси миллии ватандӯстӣ кафолати муҳимтарини бақои миллату давлат вобастагии мустақим дорад. чӣ тавре ки бузургони мо гуфтаанд, дӯст доштани ватан аз гӯшаи имондорист. ватан ин такягоҳи мо, хонаи мо ва сарманшаи хушбахтию саодати ҳар яки мост. ватан доштан некбахтиест ки онро ба ягон маълумотҳои дунё наметавон иваз намуд. мо ҷавонон имрӯз шукргузори онем ки дар чунин як ватани зебои обод зиндагӣ дорем ва худро хушбахттарин ҷавон низ мешуморем. чунки маҳз ин сулҳу субот ва истиқлолияти давлатӣ барои мо ҷавонон шароҳид фароҳам овард ки баҳри амалӣ гардондани орзуи мақсадҳои неки худ ҳамеша дар талош бошем. имрӯз Тоҷикистон барои мо ҷавонон ҳамчун макони амалисозии нияту ормонҳои некамон гаштааст. мо бояд ҳама сарҷамъона кӯшиш намоем то дар ободию созандагии ҳар гӯшаву канори ватани азизамон саҳмгузор бошем. кӯшиш намоем ки ватани зебову ободи худро бо дастовардҳои худ ва муваффақиятҳои худ бар ҷаҳониён муаррифӣ намоем. Тоҷикистон ифтихори ҳамаи мо мебошад. фаромӯш набояд сохт ки мардуми Тоҷикистон масъулияти ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таҳкими пояҳои давлатдорӣ, таъмини амнияту суботи кишвар ва ободиву пешрафти мамлакатро ба зиммаи ҳар як шаҳрванди худогоҳу хештаншинос ва ватандӯст вогузор намудааст. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд ки ҷавҳари худшиносии миллӣ аз дӯст доштани ватан, модар, забон, таърих ва арзишҳои таърихиву фарҳангӣ сарчашма гирифта ба ташаккули шахсиятҳои дорои ҷаҳонбинии солиму пешрафта боис мегардад. мо бояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем ки тамоми хушбахтиҳои инсон дар ватани худаш аз вазъияти тинҷу орому осоиштаи сарзаминаш вобаста аст. имрӯз ҷавонони тоза истиқлоли кишвари мо аз он ифтихор мекунанд, шукр мекунанд ки дар як ватани осоишта, ватани зебо, ватани ободу гулгул шукуфон умр ба сар мебаранд. ва бубинед, яъне имрӯз агар мо хизмат накунем, имрӯз агар мо азми хизмат нагирем, имрӯз агар мо ба сафи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил ватани худро дӯст надорем, ватани худро обод накунем ва ин дастовардҳои 32 соли истиқлоли давлатиро агар мо ҷавонон ҳифз накунем, ҳимоя накунем, ба ҷуз аз мо дигар касе ҳифз намекунад, ҳимоя намекунад ва ин ободиҳову ин зебогиҳои Тоҷикистонро таҳким намебахшад. ин суханоне ҳастанд ки пайваста пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқотҳояшон бо ҷавонон иброз медоранд. воқеан ҳам роҳбари давлат ба маврид иброз доштанд ки ҷавонон ояндаи ин миллат ҳастанд, ҷавонон ояндаи ин сарзамин ҳастанд,
ояндаи зебо ву гулгулшукуфои ин сарзамин дар дасти ҷавонон аст. дар тӯли солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон чӣ қадар дигаргуниҳои куллӣ дар бобати ба эътидол овардани вазъи сиёсиву иқтисодии мамлакат, дарёфт намудани роҳи рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва дар ин асос баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ба амал омадааст. ҳарчанд ки роҳи тайнамудаи Тоҷикистон дар ҷодаи ваҳдату якпорчагӣ ҳамвору яксон набуд, вале мардуми шарафманди мо ба хотири таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, ҳифзи марзу буми аҷдодӣ, сарҷамии миллат, густариши фазои сулҳу оромӣ ва тақвияти худшиносии миллӣ саъю талошҳои бесобиқа анҷом доданд ва итминони комил дорем, ки насли оянда аз онҳо ҳамчун намунаи ватандориву ватандӯстӣ ёд хоҳанд кард. ҳар як фарди бонангу номус ва худогоҳи ҷомеа бояд ҳамеша дар хотир дошта бошад, ки танҳо истиқлолияту озодӣ омили муҳимтарини пойдории давлат ва бақои миллат мебошад ва вазифаи ҳамаи мост, ки ба хотири ҳифзу тақвияти ин муқаддасоти миллӣ пайгирона кӯшиш намоем. Иброҳим Назрозода, Маҳмадсаиди Камол, Мақсади Мақсад, Ахбор. ҳамасола кишоварзони вилояти Хатлон дар натиҷаи меҳнати пурсамар ва истифодаи дурусти агротехникаи кишту парвариш ҳосили фаровон ба даст оварда дар таъмини амнияти озиқовории мамлакат саҳм мегузоранд. ҳамин шабу рӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҷамъоварии маҳсулоти гуногун идома дошта, кишоварзон талош намуда истоданд, ки саривақту беталаб ҳосилро ҷамъоварӣ намоянд ва ба кишти такрорӣ оғоз бахшанд. гузориши ҳамкорони мо. тоҷикистон кишвари аграрӣ аст ва асоси иқтисодашро соҳаи кишоварзӣ ташкил медиҳад. Самаронок истифода бурдани замин, истифода аз тухмиҳои серҳосил, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот боис мегардад, ки майдони кишти зироатҳои гуногун ва боғу тогзор васеъ гардида, аҳолӣ ба маводи ғизоӣ таъмин гардад. бо назардошти ин, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушд бахшидани соҳа тавассути амалисозии нақшаву барномаҳои мушаххас тадбирҳои заруриро мавриди амал қарор додааст. ин ҳама дастгирӣ ва имкониятҳоро ба инобат гирифта, хоҷагидорону кишоварзон низ кӯшиш мекунанд, то бо истифода аз қоидаҳои дурусти агротехникӣ ва тухмиҳои хушсифат дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қитъаҳои замини хоҷагиҳои деҳқонӣ ва наздиҳавлигиро мақсаднок истифода намуда, ҳосили баланди зироату сабзавотро ба даст оранд. кишоварзону хоҷагидорони вилояти Хатлон бо мақсади пурмаҳсул истифода бурдани ҳар қитъа замин ва баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, заминҳои корамро ба кор бурда, ҳамасола аз он ҳосили дилхоҳ мерӯёнанд. тавре мушоҳида карда мешавад, имрӯзҳо раванди ҷамъоварии пиёз бо суръат идома дошта, кишоварзон кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки маҳсули меҳнаташонро ҷамъоварӣ карда дар баробари таъмини бозори дохилӣ, ҳамчунин барои содирот низ пешниҳод намоянд. агентии захираҳои моддии давлатӣ ҳамкориро бо хоҷагиҳо ба роҳ монда, маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаро харидорӣ ва захира менамоянд, то бозорҳои сеъмолиро пайваста бо маводи ғизоӣ таъмин намоянд. тибқи иттилои масъулин, имсол дар майдонҳои васеъи корам пиёзи хушсифат ба роҳ монда шуда, то имрӯз қариб 70% он ҷамъоварӣ гардидааст. деҳқонони пуртаҷриба бо истифода аз роҳ усулҳои манфиатбахши кори соҳа, кишти навъҳои гуногуни тухмиҳои хушсифати пиёзро пайваста ба роҳ монда, бо гирифтани ҳосили дилхоҳ дар таъмини бозорҳои мамлакат бо пиёзи барвақтӣ саҳм мегузоранд. иқлими ноҳияи ҷайҳун, ки яке аз ноҳияҳои кишоварзии вилояти Хатлон мебошад, гарм буда, баҳри кишту парвариши дилхоҳ зироату сабзавот, бахусус зироатҳои гармидӯст мусоид мебошад. ин аст, ки хоҷагидорон ҳамасола аз аввалинҳо шуда ҳосили пиёз ва дигар навъи маҳсулотро ба бозорҳои мамлакат ва берун аз он интиқол медиҳанд. имсол низ кишоварзону хоҷагидорон дар майдони 3600 гектар замин пиёз кишт намуданд, ки натиҷаи хуб ба бор овардааст. шароитҳои мусоиди фароҳам гардида аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти кишту парвариш ва фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пиёз боис гардидааст, ки хоҷагидорон ҳавасманд гарданд ва имрӯзҳо, ки ҳосил дар саҳро ниҳоят фаровон аст, хоҷагидорон бо як дилгармӣ ва ҳавасмандии хос ба ҷамъоварии он камар бастанд. фаровонии ҳосил дар саҳро ба кишоварзон имкон медиҳад, ки дар баробари таъмини бозорҳои мамлакат бо ин навъи зироат, ҳамзамон ин навъи маҳсулотро ба хориҷи мамлакат низ содирот намоянд. дар ҳамкорӣ бо агентии захираҳои моддии давлатӣ то имрӯз аз ноҳияи ҷайҳун пиёз содирот карда шудааст. ба роҳ мондани содироти пиёз ба хориҷи мамлакат боиси ба даст овардани фоидаи зиёд ба деҳқонон мегардад. ин аст, ки таваҷҷӯҳ ба кишту парвариши сабзавот, ки дар асоси истифодаи мақсадноки замин ба даст меояд, аз ҷониби хоҷагидорон дурост ба роҳ монда шудааст. айни замон 126 тонна пиёзи дигар дар ҳоли содирот қарор дошта, ҳамзамон ҷамъоварии боқимондаи ҳосил, ки хеле ҳам зиёд аст, бо маром идома дорад.
همه تلاش و زحمت و غیرت کشاورزان با آن نگرانیده شده است که با استفاده با ثمر هر قدر از زمین حاصلخیز دیار توانند که در فراوانی بازار استعمالی، مستحکم گردانی اقتصادیات خانوادگی و در مجموع تامین امنیت غذایی سهمگذار باشند. دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان و تلاش خواجگیداران ناحیه اینچنین تطبیق ثمرناک برنامه‌های صحوی امکان فراهم آورد که زمین ثمرناک استفاده کرده شود و امنیت اوضاع در مملکت تامین گردد. زمین با ایگری استثنایی دولت بوده استفاده مقصدناک آن به اهالی کفالت داده می شود. این است که امروز خواجگیداران شهر و ناحیه‌های مملکت با نظر داشت آنکه استفاده مقصدناک زمین باعث تامین بازار استعمالی گردیده، همچنین سطح زندگی اهالی را بهتر می نماید، هر قدر زمین را ثمرناک استفاده می نمایند. دهقانان خوب درک کردند که اقلیم موافق و زمین حاصلخیز دارند، از این را کوشش می کنند تا با استفاده از قاعده‌های درست آگروتکنیکی و تخمی‌های خوش‌صفت حاصل بلند زراعت و سبزیجات را به دست آورند. نتیجه همین است که امروز در ذخیره‌گاه و انبارهای اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بازارهای استعمالی با محصولات کشاورزی تامین بوده، ساکنان با نرخ دسترس امکان دارند مواد مورد نظرشان را خریداری نمایند. اگنتی ذخیره‌های مادی دولتی در همکاری با خواجگیداران تلاش دارند تا برای تامین دائمی بازارهای مملکت با محصولات خوش‌صفت از سر زمین سبزیجات میوگی و کارتوشک و دیگر نوع‌های زراعت را خریداری و در انبار سردخانه‌ها ذخیره نمایند. خواجگیداران نیز با استفاده از دستگیری‌های همه‌جانبه حکومت جمهوری تاجیکستان تلاش می‌کنند تا با ثمرناک استفاده بردن زمین، استفاده از تخمی‌های سیرحاصل، زیاد نمودن استحصال محصولات و با گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌های بیکار خوابیده، میدان کشت زراعت‌های گوناگون و باغ و تاک‌زار را وسیع نموده حاصل بلند به دست آورند. طبری میگویند زمین هم می‌خوراند و هم می‌پوشاند. این است که خواجگیداران با یک مهر بی‌اندازه نسبت به زمین با مهنت سازنده مشغولند و تلاش می‌کنند تا با گرفتن حاصل بلند در برابر غنی گرداندن بازار استعماری با سبزیجات تر و تازه همچنین سطح زندگی خود را نیز بالا بردارند. امروزها همچنین جمع‌آوری حاصل پیاز و کارتوشک وسعت داشته با خالی شدن میدان‌ها کشتی تکراری دیگر نمود زراعت‌ها به راه مانده می‌شود. همه تلاش و زحمت و غیرت کشاورزان با آن نگرانیده شده است که با استفاده با ثمر هر قدر زمین حاصلخیز دیار توانند که در فراوانی بازار استعمالی، مستحکم گردانی اقتصادیات خانوادگی و در مجموع تامین امنیت غذایی سهمگذار باشند. برای بالا بردن ساحه اقتصادی مملکت رشد ساحه کشاورزی نقشی مهم دارد. ساکنان از آن شکرگزارند که امروز آنها با شرافت استقلالیت دولتی و دستگیری‌های همه‌جانبه حکومت جمهوری تاجیکستان از زمین‌های نزد حولگی و خواجگی‌های دهقانی به طور دائمی استفاده نموده سطح زندگی خویش را بالا می‌بردارند. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید.